Салом алейкум, адамчо. Аёто ман дорем ҳамада пасти мехалта. Не ки бад аму вақта уже мефаҳмем ки дабарта ки не. Ман Қамар ва Суман Давлатмуродовна аз соли 2013 то инҷоим дар тӯи маъракаҳо домодии арӯсӣ ҳамчун санъаткор фаъолият менамоям. Видеообращенияи ман ба тамоми мардуми Тоҷикистон ин мебошад, ки ба қарибӣ ман дар якчанд тӯю домодию арӯсӣ бо саронда Равшан Анаев иштирок намудем, ки дар ин тӯй аз ҷониби ман либосҳои ғайрирасмӣ, ки ба шаъну шарафи духтари тоҷик намезебад, рақосагӣ кардам. Рақсое ки ман дар ин тӯй карда будам аз ҷониби сароянда Равшан Анаев дар шабакаҳои иҷтимоӣ паҳн карда шудааст. бевосита ман дар шабакаи иҷтимоии Instagram суроға дошта ва дар ин суроға чунин видеонаворҳо паҳн карда нашудааст. Ман барои либоспӯшие ки худам аз рақсҳои ғайримуқаррарӣ, ки ба шаъну шарафи духтари тоҷик намезебад, аз тамоми мардуми тоҷик бахшиш мепурсам ва ба мақомоти корҳои дохилӣ сипосгузорӣ менамоям, ки сари вақт моро аз ин кирдорҳои ғайриқонунӣ, ки мо огоҳ нестем, огоҳ намуданд. Ман кӯшиш менамоям, ки дар оянда танҳо бо либосҳои миллии тоҷикӣ санъаткорӣ намоям. вақтҳои охир дар саҳифаҳои шабакаҳои иҷтимоӣ ҳар гуна гапу видео аксҳои узгоангез нисбати ман паҳн мегардад, ки воқеъ надорад. вале ман иқрор мешавам, ки чанд соли пеш ҷавон будаму ҳар гуна видео аксҳо суханон карда мегуфтам ва бо мурури аём хатои худамро фаҳмидам. пушаймонам ҳастам, ба хотире ки ман як зан ҳастам, духтари тоҷик ҳастам ва духтари тоҷик рафтор ва суханҳо аз одоби духтари тоҷик дур будааст. яъне дӯстони азиз, ман тамоми видео аксҳо суханҳое ки қавие ки мегуфтам аз саҳифаи худам пур кардам.